дар шаҳри Турсунзода асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хоҷагии деҳқонии Сомон 2016 ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуданд. Хоҷагии мазкур 3 гектар заминро дар ихтиёр дошта ба парвариши бодиринг, помидор, қаламфури булғорӣ, тарбуз, ҷувори макка барои дон ва дигар номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ машғул мебошад. Хоҷагии соли 2016 ташкил гардида дар он 8 самдор ба корҳои кишоварзӣ машғуланд. Зимни боздид иттилоъ дода шуд ки дар масоҳати 150 гектар замини хоҷагӣ токсор бунёд карда шудааст ва ба хотири истифодаи самараноки ҳар як порча замин байни қаторҳои ток тарбузи нави холер шинонида шудааст. феълан ин нави тарбуз нашунамои хуб дошта хоҷагидорон аз ин ҳисоб ҳосили дилхоҳ ба даст оварданианд. ҳамчунин дар як гӯшаи замин деҳқонон қаламфури булғорӣ шинониданд ки то 2 тонна маҳсулот ба бор оварда айни замон ҷамъоварии он оғоз ёфтааст. дар 501 замини хоҷагӣ помидори нави пемболе ки ба иқлим ва обу хоки ин минтақа мувофиқ мебошад шинонида шудааст ва тибқи интизорӣ ва баҳогузории пешакӣ аз ин қитъа то 15 тонна помидори алусифат бояд ҷамъоварӣ карда шавад. 201 замини дигарро ализамат барои парвариши бодиринг истифода бурданд ки аз ин қитъа низ тибқи тахминҳо то 10 тонна бодиринг ба даст оварда мешавад. бояд гуфт ки зироатҳои гуногун дар ин хоҷагӣ асосан бо усули зери плёнкагӣ парвариш карда шуданд. ҳамасола ализамати хоҷагӣ бо роҳандозии ҳамин усул нақши худро дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти алусифату барвақтӣ кишоварзӣ мегузоранд. 1 гектар зиёдаш ба тарвуз ма тарвузам ва баъди 10 рӯз тайёр мешавад. Бодирина чиндем 30 бор чиндем ва 50 тонна бозор баровардем. Бо аста парник ба помидор аста ва дурумба ва болгарска ва ангур аста. ба хотири рӯёнидани ҳосил дар тамоми фасли сол ва таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулот хоҷагидорон тасмим гирифтанд ки дар масоҳати 150 гектар замин гармхонаи доимо амалкунандаи муосир бунёд намоянд. зимни боздид иттилоъ дода шуд ки аз ин нақша дар масоҳати 601 замин имсол гармхона бунёд гардида алҳол дар он помидору бодиринг нашунамои хуб дорад. хоҷагидорон то кунун 50 тонна маҳсулоти алусифат ҷамъоварӣ карданд ва ҷамъоварии ҳосил идома дорад. 1,5 гектар гармхона сар кардагим. ҳозир 60 сотикаш тайёра. оянда бо ҳаракат мекунем бо бисёртар то 1,5 гектара карда. ҳозир инҷа 10,000 бех бодиринг дорем шинондагием ва 4,000 помидор шинондагием. як бех 4 килоги 5 килоги ҳосил мегирем. гуфта шуд ки дар 1501 ҳудуди гармхона помидори нави фито F1 шинонида шудааст ва феълан ниҳолҳои он пурборанд. аз 4000 бех ниҳоли шинонида шуда деҳқонон интизор доранд ки то 28 тонна помидори алусифат ба даст меоранд. ҳамчунин 4501 замини гармхонаи мазкур барои парвариши бодиринг истифода гардида аз ин қитъа тибқи баҳогузории мутахассисон то 70 тонна маҳсулоти алусифат ба даст оварда мешавад. ҳангоми боздид президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои густариш додани фаъолияти гармхона ва ба даст овардани ҳосили хуб ба хоҷагидорон маслиҳатҳои муфид доданд ва зиёд намудани майдони гармхонаҳоро омили муҳими таъмини фаровонии маҳсулот дар бозорҳо дар тамоми фасли сол маънидод карданд. дар ин баробар хоҷагидоронро муаззаф намуданд ки ҳар порча замини дар ихтиёр доштаашонро самаранок истифода бурда таҷрибаи рӯёнидани чанд ҳосил аз як заминро хубу оқилона мавриди истифодабарӣ қарор диҳанд. дар назди хоҷагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз намоиши маҳсулоти хоҷагидорони шаҳри Турсунзода боздид намуда бо нишондиҳандаҳои соҳавӣ аз наздик шинос гардиданд. иттилоъ дода шуд ки дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳр тибқи дурнамо кишти зироатҳои тирамоҳӣ ва баҳорӣ бо сифати баланд гузаронида шуда ҳамчунин сол то сол майдони кишт масоҳати гармхонаҳо ва ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш меёбад. аз ҷумла соли гузашта дар шаҳр ба маблағи 1 миллиарду 187 миллиону 691 сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол карда шудааст ки ин нисбат ба нишондиҳандаҳои як соли қаблӣ бештар мебошад. тибқи маълумоти фаврии раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода дурнамои кишти сабзавот дар шаҳр ба андозаи 101%, маҳсулоти полизи 117%, картошка 115% ва зироатҳои техникӣ 106.4% иҷро гардидааст. дар масоҳати 3807 гектар замин кишти баҳории ғалладонагӣ аз ҷумла гандум, ҷав, ҷувори макка барои дон ва лӯбиёгиву нахуд гузаронида шудааст. деҳқонон дар масоҳати 501 гектар замин ҳамчунин шолӣ кишт намуданд ки ин нишондод низ нисбат ба нақшаи пешбинӣ карда бештар мебошад. имрӯз дар шаҳри Турсунзода деҳқонони шаҳри Турсунзода ҳар як порча заминро самаранок истифода бурда аз иҷрои дурнамо самаранок баромаданд. дар 4 моҳи соли ҷорӣ 20313 тонна сардхона мебошад ки имрӯз дар сардхонаҳо сабзӣ захира карда шудааст барои таъминоти бозори шаҳри Турсун ва бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз он. бояд қайд намуд ки деҳқонони шаҳри Турсунзода кишоварзон
اقدام گرفتند که در سال 2023 نظر به سال گذشته صادرات را زیاد کنند. تا امروز 7500 تن صادرات به خارج کشور و 12000 تن به بیرون و دیگر شهر نویا صادرات نموده است. زحمتکشان شهر در سمت استحصال محصولات بروقتی تجربه خوب داشته همساله میدان کشت محصولات بروقتی را زیاد مینمایند. طبق دورنما این موسم میبایست در مساحت 50 گکتار زمین کشت بروقتی کارتوشکا گذارنده میشد، اما این نشانداد را دهقانان توانستند که تا به 95 گکتار رسانیده به این وسیله نقشه پیش بینی گردیده را بر زیاد اجرا نمایند. همین گونه بالوروی نشان دهنده ها در سمت انجام کشت زیر پلیونکا نیز به دست آورده شده است و میدان آن این موسم به 401 گکتار برابر شده است. در نمایشگاه مذکور همچنین نشان دهنده های بخش پرنده پروری، ماهیداری، باغ و تاک پروری و پیله پروری در شهر ترسونزاده معرفی کرده شد. ضمن صحبت‌های صمیمی پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان کشاورزان را وظیفه‌دار کردند که زمین‌های کشاورزی را طبق تعیینات ثمراناک استفاده برند. حجم استحصال محصولات کشاورزی را باز هم بیشتر نمایند، زیرا رشد دادن ساحه کشاورزی وسیله اساسی تامین خودکفایی بوده و وابستگی بازار داخلی را از محصولات وارداتی کاهش می‌دهد.